мо нахуст шуморо дар ғолибият дар ин мусобиқае ки имрӯз гузашт табрик кардани ҳастем ва нахуст мехостам пурсам ки шумо бори чандум аст ғолиби чунин мусобиқаҳо мешавед? Аввалин мусобиқаи ман соли 2011 дар чемпионати кубок талко буд. Дар он ҷо ман чемпиони мутлақ шудам. Баъд аз он ман худи ҳам 2011 чемпионати ҷаҳон рафтам, дар шаҳри Малайзия ҷои шашумро ишғол намудам. Баъд аз он 2012 мисол чемпиони Тоҷикистон шудам ва 2013 чемпиони кубоки шаҳри Душанбе, чемпиони мутлақи республикавӣ шудам. худи 2014 ҳам чемпиони Тоҷикистони чемпиони шаҳри Душанбе. Ва дар байни ин солҳо ман соли 2012 ба шаҳри Хитои Гуанҷоу рафта будам. Дар он ҷо чемпионати Осиё буд. ҷои чорумро ишғол намудам. ва худи ҳамон сол дар чемпионати ҷаҳон дар Таиланд ҷои шашумро ишғол намудам. соли 2013 дар шаҳри Ветнам дар чемпионати ҷаҳон ҷои шашумро ишғол намудам. соли 2014 шубахтона ман чемпиони Тоҷикистон шудам, чемпиони мутлақи шаҳри Душанбе шудам ва беҳтарини фаромӯшнохотиршавандае ки дар тарихи ман ва на танҳо дар тарихи ман, дар тарихи тамоми халқи тоҷик ки вақти давраҳои шӯравӣ ҳам дар вақти Советскии Союз ҳам набудааст, ки хеле тоҷик ман чемпиони Осиё гардидам дар байни 30 давлат. Машғул шудан ба варзиш хароҷоти зиёд дорад. Шумо бояд хӯроки махсус хӯред, ҳатто доруву таблеткаву дигар чизҳо ҳам истеъмол шояд кунед. Ҳамин хароҷоти зиндагиятонро чутор пайдо мекунед? Яъне сарпарастҳо доред ё ин ки аз тарафи кумитаи варзиш ва сайёҳӣ шояд идрорпулӣ ва ё стипендия мегиред? Не, мутаассифона ман тӯли 11 сол аст ки 11 соли умри худро дар ин намуди спорт сарф кардам ва тамоми хароҷоте ки ман кардагиам дар худам, дар танам, дар ҳамаи чӣ, ин ҳамаш аз оилики худам. Яъне мисол чӣ хел кор мекунам, чӣ мекунам, ҳамаш бо заҳмати худам. Ягон кас маро дастгирӣ намекунад, чӣ намекунад. Ва фақат спонсорҳо ҳастанд ки мисол моро ба дигар шаҳрҳо равон мекунанд ба ёрдами онҳо, бо дастгирии онҳо ман ба ин чемпионатҳо меравам. Яъне бо ёрдами форма успех, бо ёрдами устозам Олим Партиев ки спонсорҳо мекобанд, хеле меҳнат мекунанд, заҳмат мекашанд. Аз кумитаи варзиш ва сайёҳӣ ҳам стипендия мегиред? Не, намегирем. Мутаассифона на стипендия мегирем, на баъди ҳамон чемпионати Осиё ки дар байни 30 давлат шуда омадам, сари баланд парчамро бардоштам ва гуфтанд ки дар тарихи тоҷикҳо аввалин тоҷик дар байни 30 давлат ҷои аввалро гирифта омадам. ягон чиз нагирифтам. тавро медонем шумо дар чанд филмҳо ҳам нақш бозӣ карда ҳастед, ҳамчун дар сюжетҳо. То ҳозир дар чанд филм нақш бозӣ кардед ва аз ҳисоби ҳамчун актёр рол бозӣ карданатон оё маош ба даст мебаред, маблағ метиҳанд барои ҳамин коратон? Ростии гап маро дар 1-2 кино файрод карда буданд, лекин дар як киноаш бо ҳамроҳии талабшо будам дар он ҷо. Дар он ҷо ва он ҷо талабшо маро ҳамчун бародар, ҳамчун дӯст гуфт иштирок кун. Ман вай бисёр хизматҳо кардагӣ ман сухани вайро рад карда натавонистам. Ман гуфтам майл аст, дар 1-2 буд иштирок кардам ва ба фикрам ҳоли он кинои он баромада ба намоиш баромадагӣ аст. Ва як кинои дигар аз соли Иродаи хунӣ буд, номи кино чӣ буд? Соли 2012 буд, 13 буд, ба намоиш вай карда буданд, сар карда буданд. Ростии гап маро даъват карданд, чанд боро ман дар он ҷо рафтам, иштирок кардам, ин кардам. Ростии гап мутаассифона ягон чиз дастгирӣ намекунанд.